ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ҳама кас ҳастин хубен, саломатитон созай. Худои илоҳӣ нам ки соз бошен. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Аз дидори ҳар яки шумо шод ва хурсанд ҳастам. боз имрӯз як видеои ҷолиб баҳри шумо пешкаш мекунам. Видеоҳо аз Тоҷикистонанд. Худам дар Новосибирскам. на ҳамаи видеоҳоро монда будам ва аз наворе ки ма видеои оянда гузашта буд беҳад комментариҳои беҳтарин навистен. Барои худам гирифтам, дар кориҳоша навистам, оное ки ҷавоб доданд дар кор. шахсонед ки фикри ақидаҳотона оиди видео навистен ва беҳад смсҳои хуб бисёр буд. миннатдорӣ бепоён ман ба ҳар яки шумо мерасонам. ва апа у хоҳарое ки тоза пайваст шуде дар канали мо, зиёда аз 2000 подписчики дар канали мо нав омадан. ҳамаи шуморо нури дида тоҷи сар мекунам ва умедворам наворҳои мо барои шумо маҳқул мешавад. яке аз комментарияҳо да ман дар навор ҷавоб додагӣ нестам. бениҳоят барои ман таъсирбахш буд ва ман хостам дар саршавии видео ба ҳамон шахс ҷавоб диҳам. як кас набуд, қариб 10-15 нафар як гапа навистагӣ буданд. наворе ки ман фарзандома видео кардагӣ будам ва дар ҳамон навор гуфта будам ки ҳеҷ гуфтагӣ набудам, просто як суханҳое мондагӣ будам ки мо барои фарзанд набояд ягон чиз эконом кунем ва мо кӯшиш кунем ки фарзандои мо ай ҳамаи чӣ таъмин бошанд. ва названияи видео бигем, номи видео дили ҷони ман буда, мехоҳ фарзандои дили ҷони ман, хулоса ин ҳаёти ман ҳамехел ай таҳти дил. видео ҳамехел ном дошт. да шорсм ҳастай ҳамун видео ки ман танҳо кӯдакоро видео кардагим. баъдан ҳамун шахсо чӣ навистанд: о ту фикр мекунӣ фақат ту фарзандота дӯст медорӣ ки мо дӯст намедорем, фикр мекунӣ ки ту фақат ту барои фарзандот хизмат мекунӣ, мо намекунем. ман ҳатто дар гӯшаи хаёлам набуд ки ин видеои ман боиси ғазаби ягон тамошобин мешавад. шуморам кунен, чӣ коре мекунен барои фарзандои худтон мекунен. ман ягон дили нияти бад надоштам оиди ин видеои мондагӣ. барое ки шахсе ки намефаҳмед, як бори дигар рӯи экран ҳамин видеоро ман мемонам ки шумо тамошо. Самые близкие для тебя люди – это твои дети, которые живут с тобой в твоем доме. Поэтому не следует оставлять их нуждающимися в других или сильно желающими чего-то. Здесь хочется сделать очень важное наставление. Не вынуждай своих детей заглядываться на то, что есть у других. Например, дети порой хотят мороженое, шоколадные конфеты и другое, что любимо детям. Не вынуждай их смотреть на своих двоюродных братьев и сестер, при том, что они знают о том, что у тебя есть деньги. Расходуй на них и делай им добро. Не вынуждай их сердца привязываться к другим людям. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Поистине тебе лучше оставить своих наследников богатыми, чем лишенными средств и вынужденными просить у людей». Не допускай по мере возможности того, чтобы они радовались, когда идут в гости к кому-то, поскольку у них бывает еда, которая им очень нравится, вещи, которых у них нет и так далее. Трать на своих детей и делай им добро, и если ты будешь жить, то это станет милостыней. бигем ки суханои пурмазмунай да ҳамун видео. ман барои фарзандам аллакай ҳама кора кардам. ҳама кора то ояндашонам фикр карда бировардам, тайёр карда мондам. ва ман медонам ҳамаи модар фарзандоша дӯст медоранд, лекин ҳастанд баъзе модарҳое ки намекунанд, ягон кор барои фарзандошон намекунанд. бо мегӯям ки видеои ман боиси ғазаб ман мондагӣ набудам, просто барои мотиватсия, барои рӯҳбаланд кардани ҳамаи модарон мондагӣ будам ки фарзанд неъмати бебаҳое ҳаст барои ҳар яки мо ки худованд ӯро барои мо насиб гардондагиаст. худованд фарзандотона нигаҳбон бошад. ман доказат кардам ки ман модари беҳтаринам барои фарзандам ва ҳама чиро муҳайё кардагиам. албатта аввал худои меҳрубон, дуюмаш номуси занагии ман. ва баъзе ҳамон шахсоне ки ҳамин суханҳои бада навистагианд, ба фикрам ки ҳамон одамо барои фарзандои худшон ҳеҷ кор кардагӣ нестанд. барои ҳамон одамои ғазабнок шуд ки ва ё ҳеҷ кор кардагӣ нестанд ва бахилии худшона барои ин қапа у хоҳаро ягон ҷои ғазабнокиш нест.
روح افتاده نشوین برای ویدیوی من. ویدیوی من ягон бемаънӣ ҳам набуд, безеб ҳам набуд. шояд ки ҳамин видеои ман шуморо ба нангу ба номус мекунаву шумо аз ҳамин рӯз иборатан фарзандотонро болои сар мегардонед. чӣ маъне дорад суханои ман? беҳуда намезанед, беҳуда ҳақорат намекунед, ба қадри фарзандотон мерасед. ана михел барои ҳамаи шумо тамошои хубу бо фароғата таманно дорум. ҳамаатон як чойи гармак дам кунен ва шинен навори имрӯзаи моро тамошо кунен. боз ҳам ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, фикру ақидаҳои худтонро нависед. ман интизори комментарияҳои шумо барои кор дар ширкати Faberlic ва барои заказ кардан. ман ҳама вақт рақамҳои WhatsApp ма рӯи экран мемонам ва эҳтиромона хоҳиш мекунам ки занг назанед, бинависед. ман барои шумо роҳи кори осони бизнеса меомӯзонам ва ҳамроҳи ман кор мекунем. албатта он шахсое ки ман кора мефаҳмонам ҳатман ҳамроҳи ман дар командаи ман кор мекунам. смсҳои шуморо дар WhatsApp-и худам интизорум. бениҳоят смсҳои зиёд будан дар комментария оиди кор. муроҷиат кунед. рақамҳои WhatsApp-и ман дар рӯи экран калон карда мондагӣ. бинависен салом алейкум Саида барои кор. тамом, ҳамин қадр достаточно. агар ки дер ҷавоб додам, як аломати саволи шумо басанда аст. тамошо мекунем ва видеои моро имрӯз тамошо мекунем ва фикри ақидаҳои худтонро ҳатман нависед. барои ман ин бениҳоят муҳим аст. худованд нигаҳбонатон ҳар куҷое ҳастен сарбаланду хонаобод бошед. салом алейкум тамошобинони азиз. мо дар 15-солагии компанияи Faberlic дар пинхауси шаҳри Ҳисор қарор дорем. атмосфераи компанияи Faberlic Тоҷикистон дар компания 15 сола шуд. На все эти красотки работают в компании Faberlic. Будем произносить фамилии, вы, пожалуйста, подходите к нам. Мы будем это делать достаточно в быстром темпе, потому что у нас людей много. А всех остальных я прошу обязательно аплодисментами отмечать наших дорогих коллег. Итак, мы просим выйти сюда, на эту сцену к нам, Максудову Фирузу, Максудова Далера. Где вы? Выходите, пожалуйста, к нам. Мухаметова Гулчехра. Гафурова Лилия. Ваши аплодисменты, друзья. Где вы, где вы, где? О, отлично. Можно еще поддержать аплодисментами, замечательно. Файзулаева Башаратхон. Рахимова Мехрангас, Мирзоев и Бадулло. Кахарова Зарина. Ализуда Амина. Гулматова Зоя, Гулматов Чоршанбе. Султонзода Мавзуна. Болтуева Фируза, Болтуев Парвиз. Хафизова Манзура, Хафизова Нигора. Нет. Джураева Анжела. Нуриллоев Шамшот. Саидова Мехрангес. Абдумачитова Мастура.
Самиева Мавхиратхон, Нажмеддинова Фатима, Болтуева Зарина, Расулова Назира, Нуриллоев Хушбахт, Салихова Фатима, Мы свои откроем звезды. Счастье вечности лимит. Но быть счастливым так просто, Сваверлик. Мечтай везде, мечтай всегда. Пусть над тобой горит звезда. Ведь в этом мире суеты, ты ангел красоты. Счастье тебе к лицу, и если верить мудрецу, вы просто спасаете мир красотой. Над страною Фаберлик мы свои откроем звезды. Счастье вечности лимит. Но быть счастливым так просто, Сваверлик. Здесь годы не меняют нас, и дни сияют блеском глаз. Раскрыв секреты красоты, мы с ними здесь на «ты». В наших продуктах жизнь, молодость, радость, впереди. Все лучшее здесь для тебя. Выбирай. Над страною Фаберлик мы свои откроем звезды. Счастье вечности лимит. Но быть счастливым так просто, Сваверлик.
так просто поверни. Просто поверни. Ну же, друзья, громче, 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 аплодисменты ваши. Вы должны просто искупать в овациях. То, что произошло сейчас, было просто невероятно, безумно красиво и очень торжественно. У вас есть слово, да? боз ҳам салом алейкум апау харои азиз. баъди динраждения февралик дуруз пасаш иди қурбон буд. албатта ман қурбонӣ кардам, дута қурбонӣ кардем, дар хонаи очам кардем, ҳам биз ҳам гӯспанд қурбонӣ кардем. ин лаҳзаҳоам нахостам шуморо беназар гузорам, видео кардагӣ будам. иди қурбон дар Тоҷикистон аҷоиб буд. иди қурбон гузашт, бовар кунед фаромӯшнашаванда, иди пурбаракат, иди бовар кунед ҳамин ҳеҷ корам накунӣ ҳам хеб ба настроение мегарди ки гӯспанда якум куштан, дуюм бузак, ҳамаша рӯи ҳавли очамда кардан. хадмам хурсанд, очамам хурсанд. бо ҳами чӣ хела як қурбонӣ мекунӣ, дилат ҳуй мешавад, хел мекунӣ ки бо иқа гуноҳат кам шид. худованд гуноҳҳои ҳамаи мо шуморо бибахша. сад накунӣ, одам хатогӣ дорад дар зиндагӣ. ва худованд ҳамаи моро даст ба хайр куна ва ҳамхел барору баракат дар корҳо монтия ки ҳама вақт қурбониҳо кунем, хайрҳои калон калон кунем. ҳамаша тақсим кардем, рости гап ҳамаша. ҳамаи хонаи хештабором шафёри очам будам. 2 рӯз иди қурбон бо пагаҳшам шафёр дар хонаи очам будам, дар пеши очам, хулоса ҳамаи ҷо бурдум. и дастархони хонаи очамай мо ҳамхе кардем, неким набудем дар хона. 2 рӯз набудем, 2 рӯз фақат гем гаштем, омадем шавмона рӯз кардему бо рафтем. и дастархони хонаи акама, якум хонаи акам омадем, қати очама хонаи акам овардам. ана ҳамхе дастархони пурнозу пурнеъмат. худованд ҳамхеле мекуна ки баракатша дар хонаи ҳамаи мо шумо мерезона рӯзи иди қурбон. и ма тамошобино шафёр як киртаи паплина пӯшидам. ҳаво бениҳоят ҳавои гарм буд. киртаи паплин простой инам хе пӯшидам то бегаҳа гаштам. ин видеоро тамошобино дар телефонам ёфтам. ин видеоро Мустафо видео кардай. як рӯз дар Тоҷикистон беҳад борони сахт борида буд. ирам ҳавасш карда, намедонам телефони мара гирифта, ине ки видеои хушрӯ, видеои асаб ором кунанда. тамошо кунед, маъқултон мешавад.
دل از خفای تو رفت و نیامد دیگر به دل من салом алейкум тамошобинони азиз, рӯзи ваҳдат ба ҳамаи шумо муборак боша. Акна медонам видео кай меброя, хай табриктон мекунам. Ирӯз рӯзи ваҳдатай. Мо қати кӯдако апам ҳама ҳисо рафтестем пеши очам. Барои мо роҳи сафед обязательно дар роҳ мо шуморо қатимон мегирем. Тамошо кунен ай зебогиҳои ватанмон, ай зебогиҳои ҳисор баҳра гирем. دل از خفای تو رفت و نیامد دیگر به دل منم وای چی مشکل منم چون از نبودنم دستم برآمد تو دیگری تو خوبی و افسونگری من از خدا تو رو می‌خواستم همین که هستی تو دیگری иҷа бошад тамошобино шумо тамошо кунен ва ма дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. Як тамошобини мо нависта ки ту нав дидӣ чиза ҳамаро ҳаром кардӣ, номи ҳисора нагӣ. Намедонам чира дар назар доранд. Ман фахр мекунам ба якумаш ки ай ҳисорум ва бениҳоят подписчикову директорҳои зиёд дорам аз шаҳраки ҳисор ва ман нав чиза надидам. Ман ай кӯдаким хурдаву сер омадагиам. Ма ки блогерам ҳичиам надоштам видео мекардам. ҳоле ки бо худованд барои ма давлатам дода видео мекунам. Барои бисёри занҳо мотиватсия метиҳам ва беҳад занҳои зиёд ай ма миннат доранд. Боз як комментария дигара мехонам. Ту сатр мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Сепучкаву гӯшпора. Вақте ки сепучкаву гӯшпор харидагӣ будам, нишон додагӣ будам. Баъд и одамое ки сатр мекунанд, намекунанд гӯшпор, сепучка намехаранд. И фикри ғалатай ман баръакс ҳар як ойлике ки ман мегирам я сепучкаву я гӯшпору я чала барома харидорӣ мекунам. Ман нағз мебинам ҳамин занак маъно сепучкаву гӯшпор накунаву занак маъно ҳаваси тиллову ҳаваси ҳамин баъзе чизҳои занакиро накуна, дигар куҷои занакиш мемона. Так бо як тамошобини мо нависиян ятимхонаҳоро ёрдам намекунӣ? Чи бевазанҳорам ёрдам намекунӣ? Ман чени дастам расидагӣ мекунам. ҳоли дасти ма ба ятимхонаҳо нарасидае, лекин ма ятимҳои зиёди мешинохтагӣ ма беҳад дастгирии калон кардагим. Так нависиян шуд куҷо шуд? Ай ҳамаи шумо тамошобинони азиз эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин темаи шавҳари мара маҳкам мекунем. Ма ай ҳамо аввал гуфта будам ки намехоҳам оиди шавҳарам ягон маълумот додан ва то ҳозирам намехоҳам. Видео танҳо оиди ма ва оиди фарзандои ма, оиди бизнеси ма метунен дар бораи ҳамиё савол тиен. Хиёл мекунам ки шавҳари ма барои ягон занакам интересни нестай ва ана умуман мард як бегона барои шумо чӣ дахолатмандӣ дора? Барои ҳамиқа оиди ҳамин чиз хоҳиш эҳтиромона ки савол натиен. Бо як комментария дигара мехонам. Айшоти консултантҳо катагӣ дорен, пулои ҳамаша ба шумо мераванд, нависиян. И ҳамин смсе ки навистагиян, и ҳама одаме нависа ки беҳад содаи бадай. Маркетинг плани Фаберлик ҳамиха сохта шудааст ки на ма айшоти ваё хӯрда метавонам, на ваё айшоти ма. Худованд ризқи ҳамихел метия ки на ризқи мара як кас хӯрда метавонам, на ма я ризқи як каси дигара хӯрда метавонам. Дар компанияи Фаберлик айзвани консултантӣ ойлик мегирӣ. ҳеҷ ка ҳаққи ягон каса намехӯрад. Ба 50 бал 100 бал як каси кардагӣ уже ҳақ ба як каси дигара намерава. ҳар як кас оиди меҳнати худаш маоша мегира. ҳар як суханамда ҷавоб метиҳам, барои ки кори мо қонунияй ва кори мо документални сурат мегира ва Фаберлик да дасти ман нест. Фаберлик соҳиб дора, марам яке аз коргарҳои Фаберликам. Так барои макияж так ёд гирифтан. Барои макияж ёд гирифтан навистиян. Духтари ма видеои шуморо диду, шумо худтона макияж кардагӣ буден, хандаш гирифт шуморо дид. ҳамин макияжам касбе ҳаст ки бухони ҳамихе нависайда. Я занак нависай бар маънои гапаш ки масалан духтари ма тра диду нафоридаш да, ки нахо макияжам чизе боша ки бухони.
яке ҳами апай хоҳарае ки ҳами комментария навистай ма ай ҳамо эҳтиромона хоҳиш мекунам яке агар ҳами духтарша ба шавҳар доду ҳамо духтараш салон нарава аммо духтараш салон наравада аммо чи хеле ки ҳаст аммо хе пуша либосша бурава бовар кунен дар Тоҷикистон ҳамо чанд рӯзе ки дар ҳамо салон будам одамои простое ки просто мераванд дар ҳамо туи иштирок мекунанд салон мераванд я аруса 3000 сомон дасоз мекунанд я арус я макияжи оддӣ 800 сомон 1000 сомон агар ихели салоное ки безибак брай ягон салоное ки ихели бигем ки пурай салон уҷуҳода 400-500 сомонай агар ягон салони бигӯй ки конкрет нахма мерам хушрӯ мекунам обычный макияжш 800-1000 сомон 1500 сомон арус айдиним то 3000 сомон бовар кунен ма макияжа барои худма макияж кардан барои ай уҳдаи худам биромадан ма рафтам хондам ҳами чизда шароити ма расид ҳами чиза ма нағз мебинам ухода умуман ма худам нағз мебинам барои ҳамиқа он чизе ки ма мерам мехонам шояд боиси хандаи ягон кас шуда боша лекин ҳамо одам бовар кунен ҳаваси зиндагии мара шояд бихӯра ҳаваси гаштану ҳаваси мақсад тамоми ҳаёти мара бихӯра ма ҳеҷ маҳал катагӣ намекунам бовар кунен баръакс камтар корум зиёд шудагиай лекин агар ма катагӣ мекардам видеоҳои мумкин пешинаи ма мегирифтам удалит мекардам зиндагии ма мотиватсия барои шахсоне мешавад ки дар ҳаётшон бисёр азоб кашидагианд ва тез рӯҳ афтода мешаванд барои рӯҳбаланд кардан ма кӣ будам ҳичи надоштам лекин сабр кардам ай худо талаб кардам меҳнат кардам кор кардам ва ба ҳамин ассалому алайкум тамошобинони азиз ҳама каса сӯзен хубен агаратоячамо нишон дода будам ровна 1 моҳ пеш бо абзор айдри агарато баятон ҳаста вайра нишон додаги будам ку қаки будам райҳонош набинед чӣ хушрӯ шудиян машоаллоҳ зардолубошон тамом шид зардолубо нами дарахтай ноҷаду донаг монда амқои бастагӣ буд рӯзи омадагим ақлмам нагирифта видео кунам помидорошон помидорои чилия помидорои чилия ден помидоракошон ҳази олувошон нишон бутам олувошон ҷапи бастагия инаиҷа бодрингошон ой бисмиллаҳи роҳмани роҳим бодринго бодринг ина гуфтам ҳозир мегум ягон бодринг набаста ина бодринга бине тахшрувае натуральный свежий бисмиллаҳи роҳмани роҳим ирӯз рӯзи саиди ҷумъа ҳай рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамат муборак боша ма ҳамита мехӯрамаш тамоша бино қабамаза машааллоҳ сай буда сай кад боша хулоса ҷа ремон рафтеста чӣ боша ба 800 грамм иш болгари боша санҷабил ҷа гӯзи хонаш на забор хадестиян ҷа сементо инҷа духтиян мошини мебинед да автол мереҷо мепази инҷа семон шурдестиян устоҳо ирӯз наомадиян ина олу меган тиршакай намедонам ята хурда будам ярӯз ширнак бой меган тиршакай ҳол на дарахта ки дар иҷа буд нишонтон будамда чихе бастай мегум ира бастагӣ буд чихе вайшта симон иҷа 70 сантиметр чиқарӣ канда будам ина ё смородина ҳан ё чӣ бошан немиё да адирай тамошо бина хонашон да адирай исто при куча ҳай
حالا اون زمینه ها خریدگی خانه میشوه اونجاها. تشکر با مزه آهنوی ریمونتوشو ام سیو این زلینورم اینجا دفتو برای تورد آم میمونه. ای انار بیا ببالینم انار ای زلینورا کی چه قد سهر قطی اوشه زلینورا چه قد یا وای گلاب نیچ خشتوه نه وای گلابش چه برم ایسی برم نمی گلاب من ویدیو کنم انار خشتوه اوه بیا ویدیو کنم Ölçü katta yaşayacağım. Ölçü ne? Bahaflavi tabak. Koyundam şidrehtiyem. Şunu meçne ölçü otuna. Ha. ایجا تماشا بینا توی مبارک ایجا بچه اکما زن دادستیم زن گرفته استه عروسمون ای کلوبای پگه اوشه ما سفری کلوب داشتیم و شو خونه اکم رفته بودم کم ترکم باشه ویدیو کردم وزی با گشته خونه اپا میرم برای که ما همه کسی ای خونه اپا میریم материалошон و چیزایی برای به فکرم آدمایی که هم خیلی میبیاین برای هوایی گرفتگی این ماتریالورا کم کم کرته‌های عروسه که یفتم هم خیلی ویدیو کردم هم قناغز میبینم که توی معرکه و هم خیلی چیزا چقدر دوست میدارم همین خرسندی را خداوند فقط ای خرسندی بسیار خداوند شه عروسا را خوشبخت کنه اولی تویشون همیشه و انشالله تویشون هم میرم همشه ویدیوتان میکنم این ماتریالو را بینین چه خیلی فسان همش 2000 سومون 3000 سومون نرخ ماتریال میفهمی شاک میشی وزی به حد اینا میکرتوی سنگدار نگیندار قیمتن شرفوی فسانه همش برای عروسی خشروی ما تماشا بینا کدام توی داره خداوند تویشه با سری بلند گذرانه خداوند همه مورم به همین روزها برسانه اینای ماتریالوشون ماتریال اطلس ادرس номишну пояндангиш чи буд айудум промадак популярни буд ку ҳамо киртоҳо паплинако шарфо нонои гирдачоҳои калони ҳам қабуи бамаза мекарданд ки ҷӯшакак шабона пухтан овардан дига сайдара худо дод барои тамошобиноша сраза телефона гирифт видео кард кулчаҳои бамазаи туйӣ бо шир бо вай با روغن توی های زیبا ایجا اوژه خانه اپم آمدم اپم شاوی کسی اوشی بریده کده اوشی بریده با مزه ای انم خیلی با چکه و پکه و با تمام قانون و قایدش اوژه دیدم اوشی بریدم فرید انم خیلی برای ما اشتی های تعام ایجا باشه علاقه راه بسوی کلاب ساعتی 7 سر کسی برامدیم همراهی ما باشین تا آخری نوار иншаллоҳ следующий видео и видео дарози бачад видеои ояндаи мо ай туй мешава ай фотиҳа не ай фотиҳа ҳоли туй нашидиям ай фотиҳа ай дрини клуб ҳамаша видео кардагимтона аҷоибот вай зур шуд фотиҳа ранги туй шид хулоса бисёр рафта будем раҳ дур буд яке бора ранги туйш кардем
عاقبت خاک شود. حسن و جمالی من و تو، خوب و بد میگذرد، وای به حالی من و تو. زندگی میگذرد، ما همه میگذریم، لحظه ها میمیرن، ما فقط مینگریم. بین کشتی زمان همگی هم سفریم، چقدر بخبریم، چقدر بخبریم. هم دلی نیست دیگر، هم زبانی شدگم، مهربانی شدگم، مهربانی شدگم. غیبت و کی نرواست، قدردانی شدگم، مهربانی شدگم، مهربانی شدگم. چشم و گوش است ولی همگی کور. тамошобинои азиз, мо хулоса якм ваҳдат ромадем. Ай ваҳдат хатлон, ай хатлон норак, иҷаш намедонам ки ҷой. Мо байни чор кӯҳай намоира ҳама опов хардестиянам тари майда чуда. саҳари соатҳои 7 саҳар биромада будем, чӣ хурдагӣ несте. گوش نماندم. کریم چقدر بخبریم، چقدر بخبریم. زندگی میگذرد، ما همه میگذریم، لحظه ها میمیرن، ما فقط مینگریم.